дерби шаҳри Душанбе дар даври чорум дастаҳо ба чӣ натиҷа ноил мешаванд? Таъмир хоҳад шуд ва ҳоло маълум нест ки кай истифода дода мешавад ва кай омода мешавад барои бозиҳои хонагии клуби марказии варзиш Артиш. Онана дар марказ як партоби хеле баланд ва имконият ҳаст барои футболбозони дастаи Барқчӣ. Чӣ гуна имконияти хуб ва зарба гол. Дақиқаи панҷуми рақобат. ҳоло зарбаи бисёр Олии Ғаффорзода наздик буд ба ҷаримагоҳ. Таваҷҷӯҳ кунед. Азизбек Далиев нафари якум, нафари дуввум муваффақ нашуданд. Яъне Меҳрон Мадаминов буд онҷо ки қисман хеле ҷавон ҳам ҳастанд, вобастагии калон дорад. ҳоло Азизбек Далиев партоби навбатӣ ба назди дарвозаи Далиев. зарбаи ӯ ҷониби дарвозаи Артиш ҳаракат мекунад ва паси ӯро интизор ҳастанд ҳамдастаҳояш. Пасам анҷом шуд. Ирсоли ту ба ҷаримагоҳ. Фурсат барои тими Артиш, вале зарбаи Абдухалил Боронов дастаи Артиш. Фурсати бисёр хуб. зарба зада мешавад ва ҳоло як имконияти бисёр хуб буд барои тими Артиш. Ба ҷои ӯ ҳоло Исоқҷонов ба майдон ворид шудааст. Як тағйиротҳои бисёр аҷиб аст ҷониби сармураббии тими Артиш. Шави зарба то ба ҷаримагоҳ ва имконияти бисёр хуб барои идомаи ҳамлаи дастаи Барқчӣ. Як тӯбравои бисёр хуб ҳам буд. ҳоло Ислом Зоиров зарба мезанад ва зарбаи Ҷовидон Хушвақтов ва тӯб аз паҳлӯи дарвоза берун шуд. имконият ҳаст ду бозингари дастаи Барқчӣ дар ҷаримагоҳи дастаи Артиш ва зарба бо сар иҷро мешавад. партоб ба ҷаримагоҳи дастаи Барқчӣ. Фурсати бисёр хуб. Зарба ва гол. Дар дақиқаи 76-уми рақобат Комрони Мирзохон капитани дастаи Артиш сингарони дастаи Барқчӣ расид. онҷо баъдан зарбаи ҷаримавӣ таъин карда шуд ва футболбозони Барқчӣ дар ҷаримагоҳ натавонистанд. ҳоло як имконияти бисёр хуб барои ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ ва бисёр фурсати хуб. идомаи ҳамлаи дастаи Артиш ва гол. ва Исломбек Исоқҷонов дар дақиқаи 91-уми рақобат тими Артиш тавонистанд муваффақ шаванд. ин бори дуввум аст дӯстони азиз ки дар дақиқаи охир бозингарони тими Барқчӣ ба дарвозаи худ Азизбек Далиев ва садои штаки довар анҷоми рақобати дастаҳои клуби марказии варзиш Артиш ва Барқчӣ дар албатта 15-14 дақиқаи охир футболбозони Артиш тавонистанд пирӯзии муҳими худро дар муқобили дастаи Барқчӣ ба даст оранд бо ҳисоби 2.